охирҳои моҳи марти соли ҷорӣ аз дохили канали ҳудуди деҳаи Султонободи ҷамоати деҳоти Исмоил Ҳамзаалиеви ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷасади шахсияташ номаълуми ҷинсаш зан бо аломатҳои марги маҷбурӣ ва қисман сӯзонидашуда дарёфт карда шуд. тавре баъдан кормандони милитсия муайян карданд ин ҷасади шаҳрванд Нодира Мардонқулова соли таваллудаш 1986 сокини ҳамин ноҳия мебошад. фаъолияти оперативии ҷустуҷӯии кормандони милитсия парда аз рӯи ин ҷиноят бардошта ошкор намуд ки ин амали ҷиноӣ аз тарафи шаҳрванд Холиқулов Адҳам Собирҷонович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи деҳаи Шамсободи ҷамоати деҳоти Исмоили ноҳияи Бобоҷон Ғафуров содир шудааст. Нодираро ман ба ҳалокат расонидам. аввал буғӣ кардам, баъд ба ҷасадаш сӯзишворӣ пошида оташ задам. гумонбаршуда Адҳам Холиқулов аз моҳи июни соли 2013 бо ҷабдида шиносоӣ дошта бо ваъдаҳои ба занӣ гирифтан охиронро ба худ моил карда ваъдахилофӣ мекунад. баъди шартгузориҳои ҷабдида бобати ӯро ба занӣ гирифтан гумонбаршуда роҳи халосиро дар содир намудани куштор мебинад. берун аз минтақаи аҳолинишин Адҳам Холиқулов ҳангоми мулоқоти навбатӣ Нодираро бо ресмон буғӣ карда ба қатл расонида баъдан бо мақсади рӯйпӯш намудани ҷинояти худ бо истифодаи сӯзишвории бензин ҷасадро оташ мезанад. айни ҳол аз рӯи ин ҷинояти бераҳмона аз тарафи прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо моддаи 104 кодекси ҷиноӣ парванда оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. ҷои афсӯсу надомат аст вақте баъзе аз ҷавонон ояндаи худро ҳамин гуна доғдор намуда арзишмандтарин лаҳзаҳои умрро паси панҷара мегузаронанд.